салом дӯстони азизам, ба канали Кулчақанд хуш омадед. Торти асалӣ яке аз маҳбубтарин тортҳо ҳаст, вале дуру дароз омода мешавад. Ман имрӯз ба шумо тарзи осон ва зуд тайёрашро пешниҳод мекунам, ки дар 30 дақиқа тайёр мешавад. 100 грамм асалро рӯи ҳарорат мегузорем ва бо як қошуқча ҷӯши ширин 1-2 дақиқа таф медиҳем, то рангаш тағйир кунад. Баъдан ба он 100 грамм маска илова карда мегузорем сард шавад. То ин замон 4 дона тухмро бо каме намак лад мезанем. Ба он 1 паймона шакарро илова карда то сафед шуданаш лад мезанем. Баъдан асали сардшударо ба хамирамон илова карда орд илова мекунем ва хуб омехта мекунем ва ба лалии тафдон мерезем. Хамирро метавонед 2 тақсим кунед. Дар ин сурат қабатҳои шумо бештар мешавад. Ман танҳо 1 қабат тайёр кардам. Барои кремаш хомаро бо пудри шакарӣ лад задам. Шумо метавонед аз дилхоҳ креме ки ба худатон писанд аст истифода кунед. Кейки мо омода шудааст. дохилашро бубинед дӯстон, чӣ қадар нафису сабуку хушмазза омадааст. Ва онро ман ба 4 тақсим кардам ва шумо метавонед 2 тақсим кунед. Агар қабатҳои шумо 2 қабат пухта бошед, 2торо агар ба 2 тақсим кунед 4 қабати калон мешавад. Ман 1торо ба 4 тақсим кардам ва бо крем молидам. Гирдашро аз боқимондаҳое ки аз кейк монда буд оро додам. шумо метавонед ба тарзи худ оро бидиҳед ва дохилашро бубинед, хеле мулоиму нарму зебо омадааст ва бисёр хушхӯру хушмазза аст. ҳатман омода кунед, канали моро дастгирӣ кунед. нӯши ҷон.